سلام مخلصان بهترین دسته دنیا، شما قرار دارید در کانال بارستیجی و با شما هستم محمد گیروف. امروز میخوام درباره ترانسفرهایی که عملی نشدن گپ زنم و همچنین درباره پرزیدنت دوست داشته‌مان حاجی بارتومئو حرف زنم. از شما تنها لایک و در کانال ابونه شدن از ما باشد باز ویدیو نو تیار کردن. اکنون در یکون جو با حضور شنید ما باشد سر میکنیم. президенти Лион гуфт ки чаро дар охирин лаҳза трансфери Депай ба дастаи Барселона файсал шуд. Жан-Мишел Олас дар назди виҷдони худ осуда аст, чунки бо айби Барса ин трансфер амалӣ нагардид. аз аввали кор ман бо Мемфис кушоду ошкор муносибат доштам. ду дафъа бо президенти Барселона суҳбат кардам. ӯ мегуфт ки намедонад чӣ гуна ин корро кардан мумкин аст. коман Депайро умедвор карда буд. Мемфис бошад омода буд ки худро қурбон кунад. ҳоло Депай ноумед шудааст ва хеле дар ғазаб мебошад, лекин аз амал кардаи монед. рафтору муносибати Барселона ӯро дилозурда кард. ӯ аз орзуи худ даст намекашад ва моҳи январ тамоми талоши худро анҷом медиҳад то ин ки ба дастаи Барселона пайваст шавад. ман ният дорам бо ӯ шаҳрномаи ҳамкориро дароз намоям, лекин ҳамеша не гуфтани ӯ дасту пои маро бастааст, гуфт Мишел Олас, президенти дастаи Лион дар мавриди кидат шудани Мемфис Депай аз сӯи Барселона. چقدر که مسی گفت دیگر هیچ چیز ما رو حیران نمیکند. خوسه بارتومئو از سوی همتای خود عیبدار شد. اکنون پرزیدنت ها یک دیگر رو حمایت نمیکنند. از خانه اولاس برمیآید که بسیارتر او ناامید شده است به خاطر آنکه از 25 میلیون یورو بی‌نصیب گردید. او خوب درک میکند که سال آینده شاید در بارسلونا روبرایت فعلی فعالیت نمیکند. با فکر من هم دیپای سال دیگر در بارسلونا در کار نمیشود. آنقدر بازیگری هم نیست که نتیجه رو تامین کرده تواند. دوستان، چون همیشه سرپرستی ویدیوی ما شرکت 1xBet میباشد. در آنجا کوفیسینت‌های بلند از همه واسش احتمالناکی است. برای بازم واسمن شدن ما و تست برآمدن ویدیو با ссылкаи комментария БУДА ДАРОМАДА با промокод بارستیجی در اولین ставкаи خود 6,500 рубл توفа гиред. دستگیری شما پیشروی ما. маълум гардид ки чаро Усман Дембеле ба Манчестер Юнайтед нагузашт. футболбози француз ният дорад ба дастаи Ювентус пайваст шавад. бозигари 23 сола давоми чанд вақт бо дастаи шаҳри Турин алоқа барқарор кардааст ва мехоҳад баъд аз анҷоми шаҳрномааш ҳамчун агенти озод ба Италия равад. ин маъноиро дорад ки то соли 2022 Дембеле барои Барселона дардисар хоҳад шуд ва бар замини ин Каталония аз ҳисоби ӯ ягон цент кор намекунанд. дар ин бора маҷалаи Диарио Спорт хабар додааст ва мо шубҳа надорем ки чунин мешавад. Ювентус عادت کرده است که فوتبالبازان را مفت به دست آورد و در این کار استخوان ندارند. این بازیگر با جای نیمار و بر عوض 120 میلیون یورو به دسته بارسلونا دعوت گردیده بود. 4 سال نوز و نوز او را برداشتند، توبت کردند. اکنون که پرونچک شد به نمکدان توف میکند. در ویدیو گذشته گفته بودیم که خوب شد دمبله در بارسلونا باقی ماند. رونالدو کومان گفته است که با او جا پیدا نمیشود در میدان. در چنین حالتها باید آدم بیدار شود، لیکن دمبله حالا هم مثل خرس خوابالود است. با منچستر یونایتد ترانسفر نشدن او شاید از همین سبب باشد. در چنین وضعیت یگان چاره دیدن هم غیر امکان است. برای این رفتارش بارسلونا او را جزا هم دادن نمیتواند. дембеле соли гузашта дар курсии эҳтиётӣ нишаста буд. бозам омода аст ки то охири шаҳрномааш ба майдон набаромад ва ҳамчун агенти озод ба Ювентус гузарад. дар овоздиҳии зидди Бартомео имзои даркорӣ ҷамъоварӣ шуда акнун референдум баргузор мешавад. президенти Барселона ба эҳтимоли зиёд аз мақомаш барканор мегардад. баъд аз санҷиш маълум шуд ки 18090 имзо ҳаққонӣ будааст. барои истеъфои Бартомео 16521 имзо кофӣ буд. ин маъноиро дорад ки барзиёд имзо ҷамъоварӣ шудааст ва барои гузарондани референдум ҳоҷат нест. аз Бартомео чунон хаста шуданд ки дар муддати кӯтоҳ ин қадар имзоро ҷамъоварӣ карданд. акнун шӯрои мудирони Барселона қарор қабул хоҳанд кард ки тибқи он президент ва кабинааш аз мақоми худ барканор мешаванд. дар ин бора Жорди Фара, яке аз фаъоли шӯрои директорон, чунин гуфт: фикр мекунам ки барои баргузор намудани референдум ҳоҷат нест. ман талаб мекунам ки Бартомео бо тамоми командааш фавран ба истеъфо раванд то ин ки интихоботи навбатӣ зудтар баргузор гардад. дар Барселона бо ин ро якум бор аз президент халос намешаванд. соли 2008 Жоан Лапорта ва соли 1998 Жозепа Нунес тавассути овоздиҳӣ аз мақомашон озод шуданд. аҷоиботи кор дар он аст ки барои истеъфои онҳо имзои кам ҷавобарӣ шуда буд. масалан барои барканор намудани Жоан Лапорта 9145 овоз кофӣ шуд. лекин як чиз нигароникунанда аст: ҳодисаҳои охир ки дар ҷаҳон рӯй медиҳад.
бисёр президентҳо ба курсии худ маҳкам мечаспанд, ҳатто баъди он ки ғайриқонунӣ будани ваколаташон исбот мегардад. Инҷо боз Каталония аст. Мабодо референдум гузаронда ва баъд маълум гардад ки ин барои аз Испания ҷудо шудани Каталония буд. Агар Бартомеу барканор шавад, тахмин мекунем ки баъд аз 1 сол дар Барселона чӣ гуна тағйирот рӯй медиҳад. Аниқ Месси дар Барселона барои абад боқӣ хоҳад монд. Пике президенти ҳаққонӣ мешавад ва Хави сармураббӣ таъин мегардад. Вейналдум ҳам сабаби ба дастаи Барселона гузаштани худро ошкор кард. Ҳамватани Куман ва бозингари калидии Ливерпул гуфт ки трансфери ӯ танҳо як овоза буд. Касе аз ин манфиат дошт ва хабар паҳн мекард. Ман инро ҷиддӣ намепиндоштам. Агар дар ҳақиқат мехостанд ки ман дар Барселона фаъолияти худро идома диҳам, бояд дархост равон мекарданд. Ин сабаб гардид ки ман дар Ливерпул мондам. 10 моҳи шартномаи ман боқӣ мондааст, лекин дар ин муддат ҳар чиз шуданаш мумкин аст, гуфт Вейналдум. Футболбоз ишора мекунад ки дар оянда эҳтимол ин трансфер амалӣ гардад. Вейналдум мехоҳад дар Барселона фаъолияти худро идома диҳад. Он чизе ки дар бораи Депай гуфтем ба ӯ ҳам тааллуқ дорад. Дер карди ҷура. Навака гуфтем ки дар Барселона чӣ тағйирот рӯй медиҳад ва ин чиз ҳамаи дарҳоро барои одамони тасодуфӣ мебандад. Вейналдум дар ҳақиқат бозингари хуб аст, лекин Барселона наметавонад ҳамаи одамони Голландияро дар худ ҷуғунҷонад. барои наҷоти худ роҳбарияти клуб ба як кори даст заданд ки амалӣ шудани он ғайриимкон аст. Ба иттилои Кадена Сер, Барселона 97 миллион евро зарари молӣ дидааст. Дар идома ин рақам метавонад калон бошад, чунки пандемия идома дорад ва хавфи зиёни бештар аз эҳтимол дур нест. Барои бартараф намудани кризис танҳо футболбозон метавонанд кӯмак намоянд, агар розӣ шаванд ки музди маоши худро камтар кунанд. Роҳбарияти клуб ба ин чиз умед бастааст. Барои ин онҳо нақша кашиданд ки бо футболбозони асосӣ махсус вохӯрӣ анҷом диҳанд, бо онҳое ки аз ҳам музди маоши баланд доранд. акнун тасаввур кунед бо ин хоҳиш пеши Месси биранд, чӣ посух мегирифта бошанд. Боварӣ дорам ки ҳама инро рад мекунад, чунки ин амалиёт барои наҷот додани клуб нест. Аслан Бартомеу мехоҳад худро аз зиндон халос кунад. Инро зарари молӣ не, қалбакӣ мегӯянд, яъне финансовӣ махинатсия. Агар барои ихтисор кардани маоши бозингарон ягон кор кардан лозим мебуд, Барселона метавонист Мессиро раҳо кунад ё ин ки футболбозонро бепул аз даст намедоданд. Магар фикр накарданд ки масалан Суарес, Ракитич, Видалро бар ивази пули муайян метавонистанд фурӯшанд. Аз даста рафтани онҳо сарфа кардани маблағ будааст. Чунин менеҷерро дар дунё кофтан лозим аст. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТЖ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.